салом, имрӯз мо хӯроки дамлама омода мекунем ва ҳоло мо дар ошхона ҳастем. Барои омода кардани ин хӯрок барои мо лозим мешавад аз маҳсулот гӯшт, пиёз, картошка, карам, сабзӣ, равғани растанӣ, намак ва об. Пеш аз он ки хӯроки мо омода шавад, мо бояд ки гӯштро бо об ҷӯшонем. Баъд аз ин аз бульён гӯшти тайёрро мегирем ва онро ба шакли чоркунҷа майда мекунем. Карам 3-4 барги берунаашро мегирем ва онро мешӯем аввал. Сабзавоте ки дар умум омода мешавад, онро ба шакли чоркунҷа реза мекунем. сабзӣ ва пиёзро 10-15 дақиқа дар миқдори на чандон зиёд об бо равғани растанӣ тафт медиҳем. Картошка ва карамро дар бульён 10-15 дақиқа дампухт мекунем. 5 дақиқа то анҷоми дампухт нахуди ҷӯшонидашударо илова мекунем. дар таркиби дамламае ки имрӯз мо омода карда истодаем, сафедаҳо мавҷуд ҳастанд, равғанҳо, карбогидратҳо ва ғизонокии хеле баланд дорад. Ҳамчунин дар таркиби сабзавотҳое ки инҷо истифода мешаванд, витаминҳои B1, B2, витамини A, S инҳо низ мавҷуд мебошанд ва ин аслан барои ҳамаи синну сол тавсия дода мешавад. Ва бинандагони гиромӣ, аллакай хӯроки мо омода шуд ва ба шумо низ тавсия медиҳем ки чунин хӯрокҳои болаззатро метавонед омода кунед баҳри наздикону баҳри аъзои оилаи худ ва он аз ҷиҳати таркиби кимиёвӣ барои махсусан кӯдакон, синну соли миёна ва ҳатто бузургсолон ҳам хеле манфиати калон дорад.